Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра оиди шансҳои Илия Топурия дар муҳориба зидди Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Дубронгсро гӯш мекунем. Махачев як сценария дорад. Ӯ бояд ба клинч даромада Илияро ба замин афтонад. Топурия ҷангоре ҳаст ки қувваи калони нокаутӣ дорад ва ман ин чизро на ба хотири гуфта истодам ки ӯ маро ба нокаут равон кардааст. Зарбаи ӯ аз ҳама зарбаи сахттарине буд ки ба ман задаанд. Аммо ман ягон вақт коркунии ӯро дар клинч ва дар замин дидагӣ нестум. Агар ки муҳориба дар стойка гузарад, Илия Исламро ба нокаут равон карда метавонад. Аммо агар ки Ислам ӯро қапида тавонад, пас фавран шикаст медиҳад. Барои прогноз додан ин муҳорибаи хеле наздик аст, лекин барои Илияро қапидан ва ба замин афтонидан ту бояд ки ба ӯ наздик шавӣ ва ин корро кардан хеле хатарнок аст вақте ки ту зидди чунин рақиб меҷангӣ, гуфтааст Оливейра. Ногуфта намонад ки аз як сол зиёд мешавад ки одамон оиди муҳорибаи Топурия ва Махачев гап зада истодаанд ва бисёриҳо ин муҳорибаро дидан мехостанд. Apple ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Яке аз довталабон барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Лерон Мёрфи дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Волкановски ва Лопес мегузарад прогнози худро дод. Рост дига ман фикр мекунам ки ҳамаи кор ба монанди якум муҳориба мешавад. Аён аст ки Диего зарбаҳои вазнин дорад ва аз ҳамин сабаб ӯ доимо шанси нокаут карданро дорад. Лекин агар ки онҳо 100 маротиба ҷанганд, ман фикр мекунам ки дар 95 тои ин муҳорибаҳо Волк пирӯз мешавад. Агар ки охирон муҳорибаи Диего Лопесро тамошо карда бошед, пас Ҷин Силва ба ӯ зарбаи сахт зада тавонист ки қариб ӯро аз пой меафтонид. Ӯ дар ҳақиқат қариб ки меафтид. Ман фикр мекунам ки Волкановски ҷангори боақл аст. Ана вақте ки муҳорибаи Лопесро зидди Силва тамошо мекунам, дар бозии ӯ хаттогӣ ва суроғиҳои зиёд мебинам ки Волк бешубҳа онҳоро истифода мебарад, гуфтааст Мёрфи. Хотиррасон мекунам ки реванш байни Александр Волкановски ва Диего Лопес рӯзи 1 феврал дар турнири UFC 325 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дар якум муҳориба Волкановски пирӯз шуда буд. Чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия дар соли 2026 нақшаҳои калон дорад. соли 2025 сафари пур аз ғалабаҳои калон ва гардишҳои ногаҳонӣ буд. Баъзан вақт зиндагӣ моро аз сценарияҳое ки мо тасаввур мекардем берун мекунад. Лекин маҳз дар ана ҳамин гардишҳо аз ҳама дарсҳои гарон ва сюрпризҳои ҳақиқӣ пинҳон шудаанд. Ман қадр кардани ҳар як сония бо оилаи худро омӯхтум ва аз ягон чиз пушаймон нестам, чунки хубтараш ҳамеша дар пеш аст. Гарчанде ки дар ин сол ман бисёр чизҳоро ба даст овардам, ман медонам ки беҳтарин лаҳзаҳои ман фаро расидагӣ нестанд. Дар соли 2026 ма корҳои бениҳоят бузург карданро идома медиҳам. Беҳтараш ҳоло навишта шудагӣ нест, навиштааст Топурия. Хотиррасон мекунам ки Илия Топурия дар соли 2025 танҳо як муҳориба гузаронидааст ва дар ҳамон муҳориба Чарлз Оливейраро ба нокаут равон карда соҳиби камарбанди вазни сабук шуда буд. Акнун чӣ гуна ки мебинем, ӯ дар соли 2026 корҳои бузург кардан мехоҳад. Чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Ҷек Делла Маддалена зидди чемпиони ҳозира Ислам Махачев реванш гузаронидан мехоҳад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Махачев ҷангори хуб аст, ӯ дар гӯштин хеле сахт аст. Ислам дар замин рақибонро хеле хуб идора карда метавонад. Ман ҳам дар муҳориба зидди Махачев дар замин рӯс мондум. Ман оиди реванш зидди Махачевро орзу карда истодам. Фикр мекунам ки барои ин кор ман бояд ки Шавқат Раҳмоновро шикаст диҳам. Агар ман Шавқат Раҳмоновро шикаст диҳам, пас дарҳол дар навбат барои муҳорибаи унвонӣ мешавам. Оиди муҳорибаи Илия зидди Ислам бошад, пас ин муҳорибаи хуб аст. Лекин ман фикр мекунам ки фарқият дар қадду қомат хеле калон аст. Ислам хеле калон ба назар мерасад. Илия нокаутёри сахт аст ва агар ки ӯ муҳорибаро дар стойка гузаронида тавонад ва зарбазанӣ кунад, пас ин муҳорибаи хуб мешавад. Ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо бояд ки баргузор гардад, гуфтааст Маддалена. Ногуфта намонад ки то ҳол маълум нест ки Ислам Махачев аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди кӣ мегузаронад. Ҳамчунин маълум нест ки Ҷек Делла Маддалена муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.